ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Теҷа каса бардурои азиз хелен созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай гӯш мекунед ки дар имрӯзан ҳол ма чирои кардагам ва чира гап мезанем. Дар имрӯзан ҳол бардурои азиз як мошинчаи Opel Hatchback 96 сол рӯй кардагиян. Замини арзон рӯй кардагӣ нестан, ана ягон кас замини арзон ё телечкаи арзон дошта бошен дар ман рӯй кунед, ман реклама мекунам. Як матаблоки фурӯшӣ рӯй кардагиян бардурои азиз, беҳад матаблоки зур айда охи. Дар видеоам бародар худаш гап мезана. Хонаҳои замини мо сар мешава аз шаҳри Турсунзода, шаҳри Исор, ноҳияи Хуросон ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. Квартираҳои арзон ҳастанд дар шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Бохтар ва шаҳри Хуҷанд. Қизиқи видеоам ин ки як хонаи заминияи 70 000 сомон ва дукомната квартира 50 000 сомонияй. бардурои ғарибам, шумо метавонед ки дукомната квартираро 334 000 рублда бихарен ва дигар чизои арзонам рӯй кардагам. видеои имрӯзаро ба қизиқ то охирша тамошо кунед. агар ягон чизи фурӯшӣ дошта бошед дар номерои WhatsApp ма бинависед, ман реклама мекунам. аммо як дона лайки бепала биҷиқен, касе дар канали мо меҳмонен форатон ки ягон рӯз хона, замин, квартира, мошинои арзон ҳами канал бихарен. каналда бардурои азиз подписатсия кунен. мерим акус дӯста. салому алайкум бонувони бисёр ҳам гиромӣ. рӯзи ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошад ва рӯзгоратон пурсаодат. бонувони азиз, ҳар яки мо аз сифати баланд ва нуфузи ҷаҳонӣ доштани маҳсулотҳои кариягӣ огаҳем. имрӯзҳо як даричае барои дастрасии ин маҳсулотҳо ба рӯи мо бо унвони тоҷик боз шуд. компанияи атомии Корея ин маҳсулотҳоро ба мо дастрасиашро осон намуд. аз ин ҷо мо ҳам маҳсулот мехарем ва ҳам маоши баландро соҳиб мешавем. компанияи атомӣ аз дигар компанияҳои тиҷоратӣ бо се сабуки фарқ мекунад. якум, дар ин ҷо балғона месӯзад. ҳар моҳ харид кардан ҳатмӣ нест. маошаш бо курси доллар ҳисоб карда мешавад. аз ин рӯ шуморо ба кор даъват намуда хоҳиш мекунам ки биёед аз аввалин бардурои азизам бачаи ачкидор навора сар мекуна акиллай кабиҷхена навора гӯш кунен. бардурои азизам ихоне десен қарор дора дар ноҳияи Хуросон панҷум замошка мега. ноҳияи Хуросон панҷум замошка. айраи Қирған Душанбе 500-600 метр дарун будай. 500-600 метр мисол аймираи Душанбе Қирған дуртар будай. ноҳияи Хуросон 12 сотиқ заминаи 4 дар хона қати веранҷ кардагӣ, ремонти хонаҳо миёна мега, овсует 60 уҷатор 100%, герди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ. бардурои азиз ошхона, баня, ҳоҷатхонарам доштай. нарша мега ки 150 000 сомонӣ бугӯ. бардурои азиз 150 000 сомониш мега, касе харидор бошен арзон мешава. номерои телефони бологиш имо дора, номерои поёнгиш имо WhatsApp дора. бардурои азиз зангзада хонаи арзона аз ноҳияи Хуросон бихарен. панҷум замошка, айраи Қирған Душанбе 500-600 метр дур будай. дӯстони азиз мегзарем ба эълони навбатӣ, бо диққат гӯш кунед. хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, ҷамоати деҳоти Навобод, деҳаи Истиқлол 3. 8 сотиқ заминаи бардурои азиз, 5 дар хонаи анафасони хушук кардагӣ, ҳамом дар дурунаш будай, ремонти хонаҳо миёна мега, овсует 60 уҷатор 100%, бо 2 ҳамоми дига доштай, кухни, оғил, ҳоҷатхонарам дора ва дарахтои мевадиҳандаам доштай. бардурои азиз чойлови ангур ва ҳавлиш стияшка кардагӣ будай. нарша бардурои азизам 380 000 сомонӣ мега, касе харидор бошен боз муомилаам дора. номерои телефонаш аст бардурои азиз, касе дар хона дар кораи шаҳри Турсунзода, ҷамоати деҳоти Навобод занг зада маслиҳат кунен. нархиш чӣ хеле гуфтам 380 000 сомон, харидор бошен муомила дора. дӯстони азиз мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. як мошинчаи фасони тоза модароӣ кардагиян, бо диққат гӯш кунен. Opel Hatchback соли баромадаш 1996 сол, сӯзишвориш гази бензин, объем моториш 1.6 пуррастои камрасход будай. бардурои азиз коробкаи мошин механика, ҳуҷҷат дора, балонош навай, чашкиёш варид надоштай, таги мошин пусидагӣ надора. бардурои азиз мақсад ки ана чашкиёш ҳам нав будай ва пусидагӣ ҳам надоштай, мошин састаяни зур айда охи. адрес бардора ноҳияи ҷолдини Балхида қарор дора, яъне ки пештара номаш Колхозобод. нарша 37 000 сомонӣ мега. 37 000 сомон. бардурои азиз мошин тозаи хушрӯи, мақсад чашкиёш варид надора, мисол тагиш пусидагӣ набудай, тоза будай, 37 000 сомониш мега. касе харидор бошен занг бизанен, арзон мекуна. бардурои азиз ана матаблок ҳами яка гап мезана, хушрӯ гӯш кунед.
Здравствуйте, уважаемые друзья! Представляю вашему вниманию мотоблок Honda GX340. Имеется 13 лошадиных сил. Вот. Резвый, быстрый. 3 скорости вперед и 1 назад. Имеется прицеп. Сделан самоделный, конечно. Но с тормозами все как положено. Пожалуйста, цена 15 тысяч сомони. Небольшой торг. Вот, пожалуйста, тормозная, как говорится, система, педаль. Можно где ногу поставить. Вот можно удобно сидеть и управлять ими. Вот зеркала заднего вида. На всякий случай, как говорится, на дорогах было бы безопаснее. Вот, пожалуйста, 4 колеса 13 диаметра. Еще есть запасная 2 родная. Имеется 2 фрезы, 2 видов. Есть сошник, есть окучник, есть косилка роторная. Пожалуйста, если есть желающие, можете приобрести. Вот, пожалуйста. Телефон я поставлю на описание. дӯстони азиз, хаста набошен, лайкҳоро фаромӯш накарда бошен. мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. хонаи фиши бардури азиз қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, қишлоқи Бағалак ба района наздик бидай 3 ё 3.5 сотиқ заминай 5 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ ремонти хонаҳо миёнае мега ови свеч ҳастай ови ҷӯйборам бардури азиз наздик бидай ҳуҷҷатҳои хона 100% гирди хона маҳкам кардагӣ дарвоза дора ҳамсоё ҳастан зиндагӣ дорам бардури азиз хона ҷой обод дай мақсад ҷош обод бидай нарша мега ки $25,000 $25,000 бардури азиз. пули тоҷикӣ қатъи 256,000 сомон мешавад. пули урусӣ қатъи 1,713,000 рубл. номерои телефонаш, номерои расияша имо ватсап ҳам дора бардури азиз. занг зада хонаи арзонаи шаҳри Ҳисор бихаред. бачаёча хов набара ки мегзарем ба як хонаи арзони дига. ин хонаи десем бардури азиз қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 6 сотиқ замина як дар хона кардагӣ ремонтчи коробка бидай соҳиби хона маълумот додагае ки гирдаш маҳкамаи 6 сотиқ замина мега як хона доштай бассейнам доштай бардури азиз. ина бассейнаш имрӯз пуга гарм мешава ҳамин бассейнда галавой мепарӣ. нарша бардури азизам 70,000 сомон мега 70,000 сомонӣ. бо мегӯем ки савдотиҷи хонаи арзон намемонӣ. ина хонаи арзон занг зада хонаи арзона аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бихарем. номерош номерои Тоҷикистонай. бачаёча ҳама кору бора парто ки мегзарем ба квартираҳои арзон. бо диққат дака гӯш кунен. квартира фиши қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Сино. як хонага квартира дар 10 этаж қарор дорад 30 квадратни метрае. дом новостройка квартира ремонт кардагиай. соҳиби квартира маълумот додагае ки кӯчаи Гипразем ноҳияи Сино пеши бозори Сомон назди мактаби 91 50 метр айраи калон дур будай рӯ парои моҳикаи сетана дар 10 ошиёна қарор дорад мега бино 12 ошиёна будай. як сол мешава ки квартиранто зиндагӣ доранд. нарша бардури азизам 190,000 сомонӣ мега. касе харидор бошен таргават мекна 190,000 сомон. пули русиян дар бар экран навистагим. харидорои аниқ занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба 8-ум эълони имрӯза. бисёри бардуро менависанд ки ака квартираи арзон ай шаҳри Ваҳдат бумон. ина бардури азиз як квартираи дига ай шаҳри Ваҳдат бо диққат гӯш кунен. квартираи фушӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад 36 квадратни метрае. домои пешинаи квартира ремонт кардагиай. соҳиби хона мега ки як хонага дар шаҳри Ваҳдат гардиши военкомат назди магазини Олимҷон қарор доштаи овсвет ҳама чи ҳастай. хулоса бисёри шароитош хуб будай. мисол бисёри чизоша мемондиам бардури азиз. нархиш 210,000 сомонӣ мега. як хонага 3 этаж домои кирпични будай бардури азиз. нархиш 210,000 сомон арзон мекна. бисёри чизоша мемондай ба.
дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри бухтар, яъне ки пештара номаш қурғонтепа, духонага квартира дар панҷум этаж қарор дорад 52 квадратни метрае. домои пешина квартира ремонт доштае. соҳиби квартира маълумот додагие ки ана холодильник, кондиционер, стенка меиста. нархиш 240 000 сомонӣ. касе харидор бошем бардорои азиз арзон мекна. духонага панҷум этаж 240 000 сомон дар шаҳри бухтар, яъне ки қирғанда. номерои телефонаш ҳастае, касе харидори аниқ бошен зангиш бизанед. бардорои азиз мегзарем ба 10 эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунед. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри хуҷан исфара гуфтагиай. ана шаҳри хуҷан исфара райони шуроб дабудай. духонага квартира дар якум этаж қарор дорад. домои пешина квартира нав ремонт кардагия. соҳиби хона мега ки, яъне ки соҳиби квартира мега ки ана квартира дар ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри исфара райони шуроб дабудай. харидори аниқ занг бизана, бо чақчақ мекунем. ҳуҷҷатош 100% будай бардорои азиз. ана дом чанд этаҷае не ки гуфтагӣ нест. духонага якум этаж хеле гуфтам. нархиш 50 000 сомонӣ мега. 50 000 сомон. пули урусӣ қадди 334 000 рубл мешида. номерош номерои тоҷикистон, касе харидор бошен зангиш бизанед. дӯстони азиз, ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз ки ҷое ки мошин, мотоблок, хонаҳои заминӣ, квартираҳои арзонрӯй кардан ҳаракат кардам, барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. касе дар канали мо меҳмонем бардорои азиз, форатон ки видеои маро якмин шуда тамошо кунед, каналда подписатсия кунед ва ҳамоя дона лайки беплан бижиқен ва дар комментария бинависен ки Сауду ТЖ ба пеш. ва аз ки ҷо хона замин квартиратон дар кораи бардорои азиз, комментарияда бинависен. ман арзонтар ёфтам, дар канал мемонам. ва касе то охири видеоро қатима чақчақ карда тамошо кардаем бардорои азиз, дар комментария рақами 5 звездаро бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо кардаем. бардорои азиз, хаяк.